аз ҷумла шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон имкон медиҳад. ҳозир як гапай бародари азиз ки салом акаи Сорбон, ман сардори оилаям. Салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Чӣ хеле ки аз номи видео диден, аллакай маълум аст ки мо дар чӣ мавзӯъ суҳбат мекунем. хоб нафарҳое ки мехоҳанд проверка кунен депортатсияи шумо аз Россия кушода ё ки маҳкам, номери WhatsApp мебирояд бинависонен, проверкаи запретҳо мекунад. эълони тамдиди муҳлати қонунигардонии будубоши муҳоҷирон дар Федератсияи Русия. чӣ хеле ки медонен, Федератсияи Русия барои шаҳрвандони хориҷие ки ғайриқонунӣ зиндагӣ мекарданд муҳлат дода буд то 30 апрела ки худшона қонунӣ кунанд, кору фаъолият кунанд. ҳамин чиз бигӯем ки продлит шид. Русия эълон кард ки муҳлати қонунигардонии будубоши шаҳрвандони Осиёи Марказӣ дар қаламрави ин кишвар то моҳи сентябри соли ҷорӣ дароз карда мешавад. гуфта мешавад ки ана ҳамин муҳлат то моҳи сентябр продлит шидагиай ҳар касе ки мақсад бе документ гаштугузор мекард. бо ташаббуси Қирғизистон рӯзи 21 апрел сафири ин кишвар дар Федератсияи Русия бо сардори раёсати президенти Русия оид ба робитаҳои байниминтақавӣ ва фарҳангӣ бо кишварҳои хориҷӣ дидору гуфтушунид карданд. зимни вохӯрӣ бо ҷониби Русия то 10 сентябри соли 2025 тамдид шудани муҳлати амалии амри президенти Русия ки ба танзими мақоми ҳуқуқи шаҳрвандони хориҷии ғайриқонунӣ дар Русия ҳузур дошта, аз ҷумла шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон имкон медиҳад, эълон шуд. яъне ки бо ташаббуси Қирғизистон як гуфтушунуде карданд ки дар ин гуфтушунид Федератсияи Русия барои тамоми шаҳрвандони Осиёи Марказӣ муҳлата дароз кард барои худшона қонунигардонӣ, яъне на танҳо барои Қирғизистон, балки барои тамоми шаҳрвандони Осиёи Марказӣ. акнун дар бораи реестр номи нафарҳое ки таҳти назорат қарор доштанд чӣ гап мешавад? оё номшон тоза мешавад ё ки намешавад? информатсия нестаи ҳозира шуда дар ин мавзӯъ. агар ки ягон навигарӣ шид, худо хоҳад ба маълумоти шумо мерасонем. комментарияҳои шуморо хонда ба саволҳо ҷавоб мегардонем. ҳаррӯза видеоҳои моро пайгирӣ кунем. нафарҳое ки мехоҳем границаи Қазоқистон сафар кунен ва биёен аз сари нав документ карда қонунӣ кору зиндагӣ кунен, номерошон мебирояд, шофёрои бо таҷриба шуморо границаи Қазоқистон мебаранд. аминҷон нависонда: салом Сорбон, ман реестр будум. 2 апрел ба Тоҷикистон омадам. боз Россия равон мешавад? илтимос ҷавоб диҳед. пешакӣ раҳмат. бародари азиз, мо ҳозир дар аввали видео барои ҳамин гап задем, барои ҳамин фаҳмондем дар шумо ки ҳамин муҳлата продлит кардан ва нафарое ки дар реестр ворид шудагӣ буданд ҳозираша маълум нест ки тақдири ин одамҳо чӣ мешавад. раҷаб нависондай: ассалому алайкум ака, мегуфтем ба мигратсиони частни бурой аз Россия чанд қапас метавонӣ бирай обратно Россия. ҳозир як гапай бародари азиз ки мисол мигратсиони картаи частния ё ки гостия ё ки работай аз Россия берун мебароянд. ҳамин вақте ки дарҳол обратно сафар мекунанд ба Россия, бисёриҳоша намемонанд ворид шудан. ягон 2 моҳ ё ки 3 моҳ нафарое ки меистанд баъд сафар мекунанд, имконият зиёдтар астае ки дар таможни бигзаранд, вориди Россия шаванд. наҷмиддинзода нависондай: ассалому алайкум акаи Сорбон, ман аз Золотая корона қарздорам, метавонам Тоҷикистон бирам. мақсад ҳармоаша споридастам, бо мондагиай и қариб дигаш. бале, метавонӣ. вақте ки пардохт кардастем, ягон мушкилӣ намешавад. вақте саркашӣ карданӣ бошед, мисол саркашӣ мекунед, маблаға пардохт намекунед, баъд дар ин ҳолат имкониятҳои мушкилӣ омадан зиёдтарад. умед нависондай: салом акаи Сорбон, ман сардори оилаям, мара хизмат мебаранд. нафарҳое ки сардори оила ба қайд гузаштагӣ ҳастен, документ дорен, аз даъват ба хизмати ҳарбӣ озод ҳастем. як нафари дигар нависондай: салому алайкум акаи Сорбон, патента сумша платит кунем, ба Тоҷикистон бирем ё берегистратсия ҳам мешавад? патента пула платит кардан дар назар дошта бошед ки бо биёен обратно Россия бирем, патенти шумо ба кор мебиёяд ё ки не? бале, мешавад. предоплата кунед, мешавад. зафар нависондай: салом акаи Сорбон, пешакӣ раҳмат. 98 1 сентябр 27 мешам, 5 сентябр бирам, намебарам хизмат. не, 27 сола кишиден аз даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ аллакай озод мешем. қосимов нависондай: салом, маро видварение карданд, ҳоло ҳуй шидай,
ма штрафа наспоридам, чӣ мешавад? Ҷавоб ша интизорум. Раҳмат пешакӣ. ҳамин дар реестр ворид шидани ному фамилияҳои шаҳрвандони хориҷӣ яке аз сабабҳош доштани штраф мебошад. Мисол, пули штрафа пардохт намекунанд, ба ҳамин хотир номшон дар чорни списка мебурояд. Ва дар чорни списка биромадан маънош чия? Як муддати муайян муҳлат додагиянд, шумо то ҳамон муддата проблемаро ки 100% ҳал накунед, баъди ун муҳлат буд шидан ба хотири ҳамон проблема метавонанд ки шуморо запрет на въезд кунанд, яъне депортатсиятон кунанд. ба ҳамин хотир мақсади гап пардохт кардани ӯ штрафтон ба манфиати худтон аст. Биспорениш плюси шумо аст. Зиндаву сарбаланд бошен. То барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.